Занакҷон, Давай. ҳамун чойи мондагӣ чӣ шид? Мондам ку? Ҷӯшидеста? Не ҳозир наҷӯшида. О Занак, авқот кардӣ? Дина карда будам. Як саат шида омадан мақлан я дарсахон парто? Мардакҷон, я камакак тоқат кунӣ, ҳамин чоям мешавад, авқотам мешавад. Мардак, Лабай. я бор хӯне. Дар Африқа қонуни нав биромадааст. Мардҳо заношона мефурӯхтанд. Хондум. Мардакҷон, Ҷон. агар мо дар Африка мешудем, шумо маро мефурӯхтед? Не, Занакҷон, ма тара намефурӯхтам. Шумо дои хушраки ман. Ма тара Занакҷон ягон касда падарка медодум.